ин хона ба ғайр аз таъмири зебо боз як хубии дигар дорад. Преимуществоям гӯем мешавад. Мана ҳамин площадкаи назди бино аз худи ҳамин хона мебошад. Дӯстони азиз, шумо чӣ хеле ки ба шумо маъқул аст, ҳамин гуна метавонед истифода баред, метавонед ҳатто ҷои мошинмониам кунед. Худи хона ду хонагаи фурӯшии полноценнӣ мебошад. Суроғаашро нишон медиҳем. Хона дар шаҳри Ваҳда ҷойгир аст. Аз ин тараф чораҳаи Файзобод, аз тарафи дасти чап беморхонаи марказӣ, аз тарафи дасти рост бозори марказӣ ва хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир мебошад. Бисёри баъд гап мезанем, рафтем. Марҳамат, худи бино якум треза, дуюм треза ва аз қафо боз сеюм треза. Марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ. ҳоҷатхона, ҳаммом, якум ҳуҷра, ошхона, дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ. чӣ хеле ки гуфтем духонагаи полноценни пурра мебошад, яъне ҳама ҳуҷраҳояш ва ошхонаш ҳам низ треза дорад. Ошхонаш боз балконам дорад, камтар пас нишон медиҳем. Бо масоҳати умумии 57 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои новостройка. худи бино аз 6 ошона иборат мебошад. бино техпаспорт дорад. хона бо ҳамаи чизу чорааш бо таъмири зебо фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, ва чӣ хеле гуфтем, мана ҳамин площадкаи назди бино аз худи ҳамин хона мебошад. хона дар минтақаи бениҳоят хуб ҷойгир мебошад. дар худи ҳамин бино спортзали занона, маркази омӯзишӣ, инчунин беморхонаи марказӣ, бозор, масҷид, мактабҳо, боғчаи кӯдакона ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. хулос, минтақаи беҳтарин мебошад. дӯстони азиз, мана ҳамин ҷоям хати инҷо, яъне ҳардуи ҳамин ҷо дӯстони азиз дар дохили хона ҳаст, ба ғайр аз площадкаи назди бино. нархи хона бошад 550 000 сомонӣ. боз албатта ки савдо мешавад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. ва ба ҳамин навор мон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом Тиҷей дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. танҳо дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. то боздид, барори кор. дӯстони азиз, хотиррасон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.